ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. чӣ хеле ки ҳамамон медонем айни замон чӣ корҳо шуда истодааст. эҳтимол аст ки ютубро рӯзҳои наздик метавонанд маҳкам кунанд ва барои моро гум накардан ҳатман худи ҳозир ба канали ВКонтакте ва Телеграм канали мо обуна шавед. дар он ҷо аллакай аз 16 000 зиёд одам обуна шудааст. ссилкаи ВКонтакте ва Телеграм канали Паҳлавон дар описанӣ ва дар якум комментарие закрепидшуда. акнун боша биёед навори имрӯзаро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. ана ин трибулусу 3 дар 1 барои хунукзадагӣ барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риши мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чемпиони муваққатии вазни 61 килограмми UFC Пётр Ян оиди муҳорибаи дар пешистодааш зидди чемпиони доимӣ Алҷамин Стерлинг фикрҳояшро баён кард. тамринҳои мо идома дода истоданд. ман дар Таиланд тақрибан боз 10 рӯзи дигар мемонам ва баъд ба Амрико парвоз мекунам. Қайрат ва Андре ки ман бо онҳо омода шуда истодам, виза гирифта натавонистанд. посольство отказ кард. барои ҳамӣ ҳозираш да намедонам ки дар кунҷи ман рӯзи муҳориба кӣ меистад. ин чизи хеле муҳим аст ва маънои калон дорад ки дар кунҷи ту кӣ қарор дорад, ки ба ту кӯмак мекунад ва мегӯяд ки чӣ кор кардан дар кор. аламовар аст ки бачаҳо бо ман парвоз карда наметонанд, аммо муҳорибаи принсипӣ аст ва ман бояд ки парвоз карда ғолиб шавам. ҳатто агар танҳо сафар кардан лозим шава, пас ман танҳо худам сафар мекунам, гуфтааст Ян. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Пётр Ян ва Алҷамин Стерлинг рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад ва дӯстон, ҳозир бисёриҳо дар интернет оиди Ҳабиб Нурмагомедов гап зада истоданд. аниқтараш одамон мегӯянд ки Ҳабиб дар Амрико қарор дорад ва ӯ метавонад ки дар кунҷи Пётр Ян истода ба ӯ кӯмак кунад, чунки Ҳабиб на танҳо яке аз беҳтарин ҷанговарон дар ҷаҳон аст ва ӯ ҳамчунин мураббии хеле хуб аст. худи Пётр Ян ин корро ба Генри Сехудо пешниҳод кард ва Генри розӣ шуд. боз Шон Омели розӣ шуд ки дар кунҷи Пётр Ян истода ба ӯ кӯмак кунад. акнун дӯстон, мо боша интизор мешавем ва мебинем ки рӯзи муҳориба дар кунҷи Пётр Ян кӣ меистад. ҳозираш да ҳеҷ чизро аниқ гуфта намешавад. барои ҳамин рӯзи муҳорибаро интизор мешавем. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера нақшаи худро дар муҳориба зидди Ҷейсон Гейҷе гуфт. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. мураббии ман доимо шикоят мекунад ки мо нақша барои муҳориба месозем, аммо Чарлз ба муҳориба мебарад ва ба пеш ҳаракат мекунад. бале, ман танҳо ба пеш ҳаракат мекунам. фарқ надорад ки ман зарар мерасонам ё ба ман зарар мерасонанд. доимо ба ман мегӯянд ки ман бояд эҳтиётона кор кунам, муҳорибаро ба замин гузаронам. аммо ман дар ҳақиқат оиди ин чиз ғам намехӯрам, чунки ман ба қувваи худ боварӣ дорам. зарбаи дастони ман хеле вазнинанд ва ман ин чизро чанд маротиба исбот карда будам ва исбот карда истодам. ин муҳориба не, балки ҷанг мешавад. ӯ ба пеш мерава. ба монанди ман мебинем ки кадоме аз мо ғолиб мешавад. ман аллакай мураббии худро огоҳ кардам ки дар якум раунд дар стойка истода бо ӯ зарбазанӣ мекунам. одамон метавонанд фикр кунанд ки ман беақлам, аммо ин чиз ин гуна нест. ман рафтори ҷангвари ММА-ро мекунам. ӯ ба пеш мерава, ман ҳам ба пеш ҳаракат мекунам ва мо мебинем ки кадоме аз мо зарбаи сахт ва манаҳи сахт дорад, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҷейсон Гейҷе ва Чарлз Оливера расман рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад. дӯстон, худи шумо ба ғалабаи кадоме аз онҳо боварӣ доред? метавонед фикротонро дар комментария нависед. шаби гузашта ташкилоти Eagle FC ки соҳиби ин ташкилот Ҳабиб Нурмагомедов аст, дар саҳифаҳои иҷтимоии худ хабар доданд ки турнири Eagle FC 47 ки бояд ки рӯзи 1 апрел дар шаҳри Пенза баргузор мегардид ва муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Фаридун Одилов ва Довталаб Даврен Ермеков мешуд, баргузор намегардад ва ин турнирро ба санаи дигар мекӯчонанд. моҳои май ё июн. макон ва санаи ин турнирро ба наздикӣ эълон мекунем, навиштааст Eagle FC.
ва дӯстон бояд гуфт ки ин хабар хабари хуб нест, махсусан барои мухлисони тоҷик ва мухлисони Фаридун Одилов, чунки онҳо ин муҳорибаро дер боз интизор буданд. ва боз савол пайдо мешавад ки моҳи апрел моҳи Рамазон медарояд ва Фаридун дар моҳи Рамазон муҳориба намегзаронад ва баъди моҳи Рамазон ба ӯ ками кам 2-3 моҳ вақт лозим аст ки барои муҳориба омода шавад. ва боз савол, агар ки турнир моҳҳои июн баргузор гардад, пас то он вақт Шлеменко дасти худро барқарор карда метавонад. ва аз ин ҷо боз як саволи дигар пайдо мешавад ки билохира ташкилоти Eagle FC муҳорибаи Фаридун Одилов ва Александр Шлеменкоро ташкил карда метавонанд ё не? умуман дӯстон чӣ хеле ки мебинед савол бисёр аст, аммо ҳозирашда онҳо беҷавоб мемонанд ва умедвор мешавем ки ба наздикӣ ташкилоти Eagle FC ҳамаи чизро ба мову шумо мефаҳмонанд. шумо бошад дӯстон дар комментария фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошед.